салом. Хабарҳои муҳими радиои озодиро аз рӯзи сешанбе 7 январи соли 2015 ман Хиромон Бақозода тақдим мекунам. Ва хабарҳоро аз як ҳамлаи террористӣ дар Фаронса шурӯъ мекунем. нисфи рӯзи 7 январ идораи маҷаллаи ҳаҷвӣ Шарли Эбдо дар Париж мавриди ҳамлаи гурӯҳи мусаллаҳе қарор гирифт. дар натиҷа 11 нафар аз ҷумла 2 афсари полис ва як журналист кушта шуданд. дасти кам 10 нафари дигар маҷрӯҳ шуданд. Маҷаллаи Шарли Эбдо баъди нашри тасвирҳои танзомези паёмбари ислом Муҳаммад 4 соли пеш чандин бор мавриди таҳдид қарор гирифтааст. шоҳидон мегӯянд мусаллаҳон дасти кам 2 нафар буданд. ҳанӯз ҳеҷ нафар ё гурӯҳе масъулияти ин ҳамларо ба ӯҳда нагирифтааст. хабарҳоро аз рӯйдодҳои охири Тоҷикистон пай мегирем. фоҷиае дар кӯҳистони Мастчоҳ ҷони 11 нафарро гирифт. шаби сешанбе ба чоршанбе микроавтобуси навъи Старекс аз баландии 80 метр ба ҷарӣ сарозер шуд. раиси ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ дар суҳбат бо радиои Озодӣ гуфт, ин ҳодиса тахминан соатҳои 3 шаб рух дод. سینی چوری پگوی روزی بدهد آدمو کروک عینی کیلومتر 97 بار یام تو روز خوابش بودن یا باشه روز جاری برفته و جار بلندیش 80 متر زیاده است تلفن کردن که خشت بروشون که همه خیلی موشی بعد یک سال یکنی سال بود تلفنشون نمیگیرد تز افراطی تشکیل کردیم که دامو کیلومتر رو علاقه دریافت شد. қурбониёни ҳодиса сокинони маҳаллӣ буда мошин аз Мастчоҳи нав ба Мастчоҳи кӯҳна ҳаракат мекард. ҷасадҳо берун кашида шуда барои дафн ба маҳалли зисташон бурда шуданд. айбдоркунандаи давлатӣ аз додгоҳи Душанбе талаб кард ки вакили дифоъ Шӯҳрат Қудратовро дар додани пора гунаҳгор дониста ӯро ба муҳлати 11 сол ба зиндони низомаш шадид маҳкум кунанд. ин қазия ба баҳсҳои додгоҳии раҳбари ширкати сохтмонии Мовароуннаҳр Ҷӯрабек Охунов бармегардад ки соли 2010 зиндонӣ шуд ва аз ҳуқуқи ӯ Қудратов ба унвони адвокат ҳимоят мекард. вале худи айбдоршаванда ва ҳимоятчии ӯ бар инанд ки кӯшиши ба зиндон андохтани Шӯҳрат Қудратов сирф ангезаҳои сиёсӣ дошта вокуниши мақомот ба мавқеи сарсахтии ӯ дар амри ҳимоят аз ҳуқуқи соҳибкори зиндони Заид Саидов мебошад. Саидов декабри соли 2013 ба 26 соли зиндон маҳкум шуд. фардо қарор аст дар додгоҳ вакили дифоъи айбдоршаванда Раҳматулло Зоиров суханронӣ кунад. парлумони Тоҷикистон рӯзи 7 январ қонун дар бораи адвокатура ва фаъолияти адвокатиро қабул кард. ин лоиҳа аз ҷониби ҳукумат ба парлумон ворид шуда 7 моҳ мавриди баррасӣ қарор дошт. тибқи ин қонун ҳамакнун адвокатҳо ҳар 5 сол пас бояд давраи бозомӯзиро гузаранд ва донишҳои худро такмил кунанд. қаблан адвокатҳо метавонистанд бо иҷозаи худи коллегияҳо дар адвокатура кор кунанд. дар Тоҷикистон 8 коллегия адвокатҳо ва ҳудуди 2000 адвокат ё вакили дифоъ фаъолият мекунанд. мақомоти вазорати беҳдошти Тоҷикистон эътироф карданд ки марги пурсарусадои ҷавонзане дар Бадахшон баъди таваллуди фарзанд натиҷаи иштибоҳи табиб будааст. Нусратулло Файзуллоев, вазири беҳдошт, дар нишасти матбуотие дар Душанбе рӯзи 7 январ гуфт, Мумтоз Ширинбековаи 26 сола тобистони соли 2014 дар пайи як ҷарроҳие ки бо иштибоҳҳо гузаштааст ҷон дод. инро таҳқиқи додситонӣ дар нисбати духтур Зарина Қурбонмамадова бо ҷалби комиссияи махсуси вазорати беҳдошт тасдиқ кардааст. мо ҳамавақт мунтазири ӯ мешавем ки аз тарафи суд чӣ қарор бароварда мешавад ва қарорам бароварда шуда ки нисбати масъала мутаассифона мо медонем ки ин масъала дар камбудиё аз тарафи духтуро акушер-гинекологи ки бевосита беморда сару кор доштан ҳаст. дар ҳоле ки духтури зоишгоҳи Хоруғ Зарина Қурбонмамадоваро дар иштибоҳҳои касбии дигар ҳам гунаҳгор мекунанд, соли гузашта ӯ баъди анҷоми таҳқиқ бо ҳукми додгоҳ афв шуд. дар саросари Русия дар давоми 6 моҳи охир беш аз 30 000 шаҳрванди Тоҷикистон тавонистанд соҳиби шиносномаҳои нави хориҷӣ шаванд. дар ин бора ба радиои Озодӣ сафири Тоҷикистон дар Москав Имомуддин Сатторов хабар дод. доштани шиносномаи хориҷӣ барои шаҳрвандони кишварҳои муштаракулманофеъ тақозои қонунҳои нави Русия аст ва барои таъмини ҳазорҳо шаҳрвандони Тоҷикистон бо паспорти нав консулгариҳои кишвар ва ҳам ҷамъиятҳои тоҷикон дар ин минтақа сафарбар шуданд. консулгарии сафорати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Москав, дар консулгари генералии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Екатеринбург ва Уфа, дар назди консулҳои ифтихории Тоҷикистон дар шаҳри Санкт-Петербург ва шаҳри Краснодар
دائمی عمل کرده استادند. گروه های سیاری هستند که با دستگاه های جهازانیده شدند و همه شهرهای فدراسیون روسیه سفر میکنند و در اونجا تهیه میکنند. ضمناً موضوع تهیه پاسپورت خارجی برای شهروندان تاجیکستان، قانونی کنی مقام مهاجران کاری از راه گرفتن پتنت و دیگر مسئله ها در یک صحبت ویژه رادیوی آزادی با مسئولین سفارت تاجیکستان در مسکو، کنسولگری و هم نمایندگان وزارت مهاجرت تاجیکستان در روسیه مطرح می شود. رادیوی آزادی سوالهای خوانندگانش را در این موضوع با آنها در میان گذاشته است و پاسخ آن را در سامانه به طور خطی پیشکش می کند. خبر و ویدیوی بیشتر در سایت اینترنتی رادیوی آزادی، شبکه‌های اجتماعی فیسبوک، توییتر، یوتیوب و هم ضمیمه رادیوی آزادی برای تلفنی همراه دسترس است.